салому алайкум подписчикҳо ва ҳамдиёрони азиз. Мане чӣ хел ки диди содид боз анамин сари кор турба барои оби нӯшокӣ дайлони боло боз моҳон анамин сари тангӣ ва мане бенитон чӣ хел вай карда гузарондагӣ мана он тарафи қир манам туш кашида омдагӣ мана кашида омдагӣ то эсони қирра мана бо бенитон чӣ хел установка кардагӣ ин бам як гала ва як бурафтагӣ маблағи калон бурафтагӣ турба то анаминҷи омдагӣ мана сони манам туш рост анамин дамги қир кати рост анаму ҳавз ба мерад ҳанам пушти хона ба ҳавз заяд бо бурда худо хоҳад қӯш кунад агар бо сиёнгаш мебурад мана бо нақс тамошо кунитон ин манин ваёша бенитон чӣ хел санг полли установка кардагӣ манин турос дутта турос рафтагӣ якти дига анамин дополнительни мебиёд бачико а болои анамино бо якти дига турос мебиёд се турос мешавад байни анамин ду мобайни қир 130 метр гуфта буданд 130 метр манамин хел вай карда гузаштагӣ сварка карда анамин турби оҳнина сварка карда гузаштагӣ ҳозир ман салакак наздик кунам бенитон об рехтааст анаминҷа анаму таррайку полли анамун об ҳамаш об анамин анамисон турби хуҷи соф омадагӣ бо ин турба ба қӯш мекунанд об эсума мегузарад мана бенитон оха об чӣ қадar рехтааст ана худаш маълум ку офтобай ҳамин сабаб салакак хиратар болотараш либлиб карда об рехтааст анамин хел гапу кор бо худо хоҳад бо ин дига корҳои давом нашавад агар бо сиёнгаҳош мебурад ҳар якани шумо раҳмат барои дастгирӣ карданотон касоне ки подписатсия накардааст подписатсия кунад касоне ки лайк намондааст лайк монад бо чиз гӯем манам дамги анамин қир кида то ҳавза мерад турба ҳазор раҳмат ҳар якани шумо бо он тарафашам анамин хел установка шудагӣ аз сабаби ки барф буд тагои по ях буд мошин кити рафтан нашуд ҳамин сабаб ман ин тараф сиёнка кардам бо худо хоҳад ягон рӯз вай шудага бо он тарафашам сиёнка карда мепартоем саломат бошед.